ассалому алайкум бинандаҳои азиз, барномаи тиловати ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. 5 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо сафари корӣ ба ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ ташриф оварданд. Сафари кории сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Ҳамадонӣ бо ифтитоҳи роҳи мошингарди байни деҳаҳои Файзобод ва Тагноб то маркази ноҳия оғоз гардид. Дарозии роҳи 14,5 километрро дар бар гирифта деҳаҳои Файзобод ва Тагноби деҳоти Дашти Гулҳо, Анҷиркон, Сафедоб, Кондара ва Сафар гадои деҳоти Панҷруд, деҳаи боғи деҳоти Қаҳрамон ва шаҳраки ноҳияро бо ҳам мепайванданд. Акнун дар доираи чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон роҳи мазкур дар муддати кӯтоҳ ва мутобиқ ба талаботи замони муосир навсозӣ шуд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди роҳи мазкурро аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ шоистаи таҳсин хонда, амалӣ намудани иқдомҳои созандагиро нишонаи баланди муҳаббату садоқати сокинон ба миллату давлат номиданд. 5 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо пахши тугмаи рамзӣ ба фаъолияти ҳавзи обсофкунӣ дар ноҳияи Мир Саид Алӣ Ҳамадонӣ оғоз бахшиданд. иттилоъ дода шуд, ки ҳавзи мазкур бо мақсади баландбардоштани некуаҳволии сокинон бо роҳи беҳсозии идоракунии низоми обёрии хоҷагиҳо дар ҳавзаи дарёи 5 дар минтақаи гурӯҳи ноҳияҳои Фархору Ҳамадонӣ ва Восеъ сохта шуд. Аз нуқтаи назари ҷуғрофӣ ноҳияи Ҳамадонӣ дар минтақаи пасттар аз сатҳи маҷрои дарёи 5 ҷойгир аст ва аз ин сабаб мавзеи мазкур қаблан борҳо аз боришоту обхезӣ хисорот дидааст. Бояд гуфт, ки дарёи 5 яке аз дарёҳои серлои ин минтақа ба ҳисоб меравад ва он сарчашмаи обгирии Сарҷӯи Чӯбек мебошад. ҳамасола аз дарёи 5 ба Сарҷӯи Чӯбек ба миқдори 700 000 метри мукааб ҷинсҳои омехтаи обовард ворид гашта ҷӯйҳои обёрикунандаро пур мекунад. ҳамасола мардум бо заҳмат ва харҷи зиёд ҷӯйчаҳоро тоза карда, аз ин рӯ моҳи июли соли 2020 дар доираи лоиҳаи идоракунии захираҳои об дар ҳавзаи дарёи 5 масъалаи рафъи таъсири хатҳои эҳтимолии табиӣ барои аҳолӣ ба миён гузошта шуд. Чӯбек дар байни шабакаҳои обёрии ҳавзаи дарёи 5 калонтарин буда масоҳаташ 50160 гектарро ташкил медиҳад. Дар доираи лоиҳа ҳамчунин 2 пули мошингузар сохта шуда, ҷиҳати бо барқ таъмин намудани иншоот ба масофаи зиёда аз 12 километр хатти интиқоли барқ кашида шуда, 2 трансформатори 100 киловолта насб гардидааст.